сафархон акнун мактаб меравад. ба синфи шашуми мактаби таҳсилоти умумии шумораи 79 душанбе. пас аз саргардониҳои чандмоҳа ва бесарпаноҳии аҳли хонаводаашон шароите фароҳам омад, ки Сафархон таҳсилро идома диҳад. ҳамсинфон ва устодони нав ӯро хуш пазируфтанд. вақте ки ман мактаб омадам, маро хуб қабул карданд. ягон мушкилот надуд. айта аз камтар қафо мондагиам маълумот дарси иловагӣ медиҳем. тақрибан як моҳ пеш Сафархони Турахонро дар ҳамин мактаб ман қабул кардам. Сафархони Турахон як хонандаи ҳаст, ки бисёр отамкин, бисёр хуб. аммо аз чӣ сабаб бошад, ки тамоман 2 моҳ 3 моҳ пеш дарс наомада бисёр аз программаи қафо мондагӣ. бозгашти Сафархон ба идомаи таҳсил пас аз нашри матлаби дар Сомонаи Озодӣ сурат гирифт, ки дар мавриди азияти хонаводаи онҳо қисса мекард. Сафархон падар ва хоҳари маълул, модари мариз дораду бесарпаноҳ дар боғи рӯдакии Душанбе ва бемористонҳо шабру рӯз мекарданд. бо шумули чандин нафар афроди хайрхоҳ, ки ба ин хонавода дасти кӯмак дароз кард, зани бо сифати мардонагӣ ин хонаводаро аз зери барфу борон берун кашид, сарпаноҳи муваққатӣ доду рӯзгорашонро таъмин кард. ин зан Умри Нисо Шомилова, сокини Душанбе аст, ки тавассути ӯ Сафархон дубора ба мактаб баргашт. ин зан сарватманд нест, рӯзгори оддӣ ва номуси мардӣ дорад. як дузандаи оддӣ аст, бо заҳмати нуги сӯзан зиндагии хонаводаашро пеш мебарад ва инак то пайдо кардани сарпаноҳ муваққатан аз гӯшаи рӯзгораш хонаводаи маълули Турахон Каримовро зери боли раҳми худ гирифтааст. вақте ки ман дар сайти радиои Озодӣ даромада дидам, ки оилаи маъюбон саралавҳаш Сафархон ба мактаб рафта намехоҳад, дидам ва гирьям омад. аҳволи инҳоро дидам дар болои сабзавот. саҳар шуд рафтам боғи рӯдакӣ, инҳоро дидам ба як аҳволи раҳм ва гирьям омада гирифта овардам. бачамон боло бирорам, ҷои мо тангам шуда бошад, ин одами маъюба ман ҷо кардам. дар оилаи ино 3 кас маъюбанд, духтарчаш, зан, оилаш. ай баҳри савоб. Турахон Каримовро, ки 6 сол пеш аз сутунмӯҳрааш зарб хӯрд, пойҳояш аз кор мондасту роҳ рафтан наметавонад. нафақаи хеле кӯчак дорад, ки барои зиндагиаш нокофист. аз ҳама муҳим ҷои зист надорад. ӯ бо миннатдорӣ аз афроде, ки пас аз нашри матлаби озодӣ ба ӯ кӯмак карданд, хоса хонуми Умри Нисо Шомилова гуфт: дар ин ҷо келинш бо ҳамроҳи писараш зиндагӣ мекард. ӯро гирифта ба хунашон бурданд. худшон дар балкон, дар ҳамин хинукиҳо дар балкон хованд. моро овардан дар ин хона ҷой доданд. ба мо гуфтанд, ки то вақте ки ҳамин ҳукумат чоратона мебинад, то ҳамон вақта дар ҳамин ҷо зиндагӣ кунем. мо илтимос мекунем, агар ки моро ҳамин роҳбарои давлат агар тамошо кунанд бинанд, илтимос мекунем, ки моро ба хона таъмин кунанд, зери назорати доимӣ бигиранд, ки мо агар яфҳам, ки моро агар дар таи барф борон агар ки намеовардмон, мо бо анвои гулакҳо мумкин буд, ки мемурдем дар мудони боғ. ин хонавода ба хобгоҳ ва ё манзиле дар Душанбе ва нафақаи хубтару назорати доимии тиббӣ ниёз дорад, зеро ин осудагии рӯзгораш муваққатист. нигарони дасти кӯмаки хайрхоҳон аст.